давоми 4 рӯзи охир дар толори варзиши мактаби байналмилалии президентӣ мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба варзиши бадминтон миёни кӯдакону наврасон, ҷавонон ва калонсолон баргузор гардид, ки дар он аз тамоми манотиқи кишвар дастаҳо иштирок намуда барои соҳиб шудани зинаҳои ифтихорӣ миёни ҳам хӯозмоӣ намуданд. ин мусобиқа бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи миллии бадминтони ҷумҳурӣ ташкил ва гузаронида шуд. бадминтон яке аз намудҳои дастрас ва намудҳои олимпии варзиш мебошад ва ҳар як духтару писар, яъне ҷавондухтарон ва ҷавонписарон метавонанд дар ҷумҳурии мо озодона ба ин варзиш машғул шаванд, яъне ин ягон маъмуният барои писару духтар будан надорад ва бе зарбахӯрӣ, яъне бе латхӯрии дасту по ин варзиш хеле осон мебошад. ҳеҷ кас зарари ҷиддӣ дида наметавонад аз ин намуди варзиш. дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳар як минтақа, дар ҳар як ноҳия ҳоло клубҳо кушода шуда истоданд, ки онҳо пурра бо таҷҳизоти яъне намуди варзиши бадминтон, ракетка ва валан, форма, яъне либоси варзишӣ таъмин карда мешаванд аз ҷониби федератсия, аз ҷониби маъмурияти федератсия, ки мо хеле шодем, ки ба бачагон, яъне ба писарону духтарон, ҷавонон кӯмак мекунанд аз ҷиҳати лавозимоти варзишӣ, имконият медиҳанд, ки дар ҳамин хел толорҳои нағз машқу тамрин кунанд. дар мусобиқа духтарону писарон дар намудҳои мухталифи ин риштаи варзиш аз ҷумла рақобатҳои инфиродӣ, ҷуфтӣ, омехта зан ва мард ва ҳамзамон даставӣ иштирок намуданд, ки чунин мусобиқаҳо барои рушду нумӯи ин риштаи варзиши зебо ва ҷалби ҳарчи бештари кӯдакону наврасон ба риштаи бадминтон маҳсуб мешавад. аз минтақаи рашт мо 22 нафар бозингар овардем. тӯли соли чорум аст ки ин намуди варзиш дар мо фаъолият дорад. мо дар ин муддати кӯтоҳ хеле дастовардҳо қатъи ноил шудагӣ ҳастем. имрӯз ҳам бошад бачагони мо бисёр нағз баромад карданд, соҳиби медалҳо гашта истодаанд. бадминтон сар аз соли 1992 инҷониб шомили бозиҳои тобистонаи олимпӣ маҳсуб мешавад ва ин риштаи варзиш дар ҷаҳон бахусус дар кишварҳои осиёӣ шӯҳрати ҷаҳониро касб намудааст. Федератсияи бадминтони ҷумҳурии Тоҷикистон бошад давоми 10 соли охир аст, ки фаъолият мекунад ва дар ин муддат барои рушду инкишоф додани ин риштаи варзиши олимпӣ ва ҳамзамон ҷалби кӯдакону наврасон ва тарбия намудани варзишгарони сатҳи байналмилалӣ корҳои зиёдеро анҷом додааст, ки ташкил ва баргузор намудани чунин мусобиқаҳо шаҳодати гуфтаҳои болост. ба иттилои мураббиёни ин риштаи варзиш, бадминтон дар минтақаи рашт бениҳоят рушд кардаасту аксари иштирокчиёни ин мусобиқаро варзишгарон аз ин минтақаи кишвар ташкил медоданд. ҳамзамон ин риштаи варзиш дар вилояти Суғд ва вилояти Хатлон низ хеле ҳам инкишоф ёфтааст. дар синни соли 12-13 яъне бозии инфиродӣ сазовори ҷои аввал шудам. ман мехоҳам, ки дар бозии оянда боз ҳам мусобиқа шавад, боз биём ҷои аввал бошам. баъд аз баргузории вохӯриҳои ниҳоӣ дар ҳама номинатсияҳо, бахусус дар намуди инфиродӣ, мардона ва занона, ҷуфтӣ ва ҷуфти омехта ғолибон муайян карда шуда, аз ҷониби Федератсияи бадминтони ҷумҳурии Тоҷикистон бо медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ дар вазъияти тантанавӣ қадрдонӣ карда шуданд.